намояндаи толибон дар Қундуз хабар дод ки рӯзи ҷумъа 8 октябр бар асари ҳамлаи маргталабон дар масҷиди шиаҳо дар ин вилоят бо Тоҷикистон аммарз дасти кам 46 нафар кушта ва беш аз 140 тани дигар захмӣ шуданд. Террорист худро вақте тарконд ки издиҳоми бузурге барои адои намози ҷумъа дар масҷид ҷамъ шуда буд. Саид Аҳмадшоҳи Хошимӣ, яке аз раҳбарони ҳазораҳои Қундуз, гуфт ин ҳамла беш аз 70 кушта ба ҷо гузошт. масъулияти ҳамлаи маргталабона ба масҷиди Қундузро гурӯҳи ифротии давлати исломии Хуросон ба ӯҳда гирифт. Ин дуюмин ҳамлаи Доиш ба масҷидҳо дар ҳафтаи ҷорист. чанд рӯз пеш дар ҳамла ба масҷиди Идгоҳ дар Кобул 5 нафар кушта шуданд. ҳамла вақте сурат гирифт ки намози ҷанозаи модари Забиҳулло Муҷоҳид сухангӯи толибонро мехонданд. Забиҳулло Муҷоҳид ҳамлаи Қундузро маҳкум кард ва гуфт он бепосух нахоҳад монд. ҳамлаи Қундуз хунинтарин ҳамлаи Доиш аз замонҳои ҳамлаи рӯзи 26 августи ҷангҷӯёни он дар фурудгоҳи Кобул аст ки 170 тан аз мардуми мулкӣ ва 13 низомии амрикоро кушта ба ҷо гузошт. Доиш иддао кардааст ки маргталабе ки масҷиди шиаҳоро дар Қундуз тарконд уйғур буд. хитои хеле боз дар ташвиш аст ки Афғонистон метавонад ба паноҳгоҳ ва пойгоҳи ҷангҷӯёни уйғур табдил биёбад ва онҳо ба нишони интиқом ба таъқиби аҳолии мусулмони вилояти Шинҷон дар ғарби Хитой метавонанд ба аҳдофи Пекин дар Афғонистон ҳамла кунанд. Созмони милал моҳи июн дар гузоришаш гуфта буд бо шунидани хабари хуруҷи нирӯҳои Амрико ва муттаҳидонаш аз Афғонистон аз 8 то 10 ҳазор ҷангҷӯён аз кишварҳои Осиёи Марказӣ, Қавқози Шимолӣ, Русия, Покистон ва Шинҷони Хитой ба Афғонистон рехтанд. бино ба гузориши Созмони милал аксари ин ҷангҷӯён дар канори Толибон ва Алқоида ки иттифоқчиянд меҷанганд, вале онҳоям кам нест ки ба сафи Доиши Хуросон пайвастанд. Толибон ки моҳи август ҳукумати таҳти ҳимояи ғарбро сарнагун карда Афғонистонро ғасб карданд, талош доранд то пеши роҳи густариши фаъолияти Доишро бигиранд. ин гурӯҳ вақтҳои охир бо ташкили ҳамлаҳои чирикӣ ки бар асари онҳо ҷангҷӯёни Толибон ҳам кушта шуданд, нисбат ба ҳокимони нави Афғонистон хусумат нишон дода, бо ҳамлаҳои худ муҳимтарин ваъдаи Толибон таъмини амният ва оромиро ба чолиш кашонда истоданд. ҳазораҳо ақалияти шиъамазҳаби Афғонистон бозгашти дигарбораи Толибонро ба қудрат дар ин кишвар бо тарс қабул кард, чунки дар солҳои 90 дар даврони ҳукумати якуми Толибон ҳазораҳо бо далели пайравияшон ба мазҳаби шиа таҳти таъқибу таъбизи доимӣ қарор доштанд.